ягон каса обсуждан накунед ин правильно живет, это неправильно живет. Тақдири ҳар ки ҳар хел, ҳаёти ҳар ки ҳар хел. Единый шаблон нест. Ягон ҷоба шумо единый шаблон намебинед. ҳар як тақдирои ман дидага ҳастам ки ҳоз баъзе вақт фикр мекунам, мегӯям ки ягон китоб нависам, просто нависам ки мой опыт гуфтам, китоб нависам, не ки номи ҳама одамон нанависам, просто таҷрибаш нависам. Чуба ки итоги идеяи китобо мехоҳам ҳамин хел бошад ки никогда не обсуждайте никого и никому не одевайте свои ярлики, свое мнение. Ҳар як одам так сложилась его судьба. Прекратите его обсуждать. Ҳар як одам имеет право жить как получилось. Ну так бывает в жизни. Шумо ҳеҷ кор кардан наметавонед. Вам баъзеш намехоҳад ин чиза. Бовар кунед баъзе тақдирои ман дидагаам ки бовар кунед ҳеҷ ақл ба намебиёд ки одам ҳамин хел зиндагӣ будааст. Аз сараш гурзундай. ҳаёт ҳар хелай. Барои ягон каса обсужден накунед.